нилуфар усмонова духтари юлдуз усмонова нахустин бор ба забони тоҷикӣ тарона иҷро кардааст. Таронаи меояд ёр меояд аслан моли хонум юлдуз аст. салом бинандагони Хабар ТЖ. нилуфар усмонова духтари ҳунарманди машҳури Ӯзбекистони Юлдуз Усмонова нахустин бор бо забони тоҷикӣ тарона иҷро кардааст. аслан таронаи келади ёр келади моли модари сароянда буда усмоноваи хурдӣ онро бо тарҷумаи забони тоҷикӣ иҷро кардааст. худи Юлдуз Усмонова дар яке аз шоу-консертҳояш гуфтааст, ки таронаашро ба духтараш Нилуфар тақдим кард. таронаи меоядро Нилуфар бо забони тоҷикӣ иҷро мекунад. ман ин таронаро бо забони ӯзбекӣ сароидаам. худатон қазоват кунед, ки беҳтар сароидааст, мегӯяд вай. хонум Юлдуз Усмоноваро дар Ӯзбекистон примадонна мегӯянд. ҳунарманд дар Тоҷикистон низ ҳаводорони зиёде дорад. чанд таронаи вай аз ҷумла бо забони тоҷикӣ биёҷонам дар Тоҷикистон солҳо шӯҳрати худро аз даст надода буд. усмонова ҳамагӣ як духтар дорад, ки низ пешаи сарояндагиро ихтиёр кардааст. пештар хабар дода шуд, ки ҳунарманд бо шавҳараш ба ҳаҷ рафтааст. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи Юлдуз Усмонова? Ки медонист духтар дошт ё надошт? ҳатман нависед дар комментария.